федератсияи байналмилалии ҷудо дар сомонаи расмии худ охирин радабандии олимпиро қабл аз баргузории бозиҳои Олимпии Токио нашр кард. тибқи радабандии нашр гардида 4 ҷудокори тоҷик рохати бозиҳои Олимпии Токиоро ба даст оварданд. дар вазни 73 килограмм Сомон Маҳмадбеков бо касби 3580 имтиёз дар садри рӯйхати ҷудокорони тими Тоҷикистон ва дар мақоми 16-уми радабандии Олимпии ҷудокорони олимпии ҳамин вазн қарор дорад. ҳамзамон дар вазни мазкур Беҳрӯзи Хоҷазода бо 2796 имтиёз дар ҷои дуюми рӯйхати ҷудокорони тоҷик ва дар мақоми 25-уми радабандии Олимпии ҷудокорони ҷаҳонӣ мавқеъ гирифтааст. тибқи қоидаҳои амалкунандаи Федератсияи байналмилалии ҷудо, танҳо беҳтаринҳои радабандии ҷаҳон ки дар минтақаи сабзи ҷадвали радабандии олимпӣ қарор доранд ба бозиҳои олимпӣ мераванд. инчунин аз як давлат дар як вазн танҳо нафари дар радабандии олимпӣ назар ба ҳамватани худ мақоми болотар дошта соҳиби рохати олимпӣ мегардад. аз ин рӯ Беҳрӯзи Хоҷазода ҳарчанд дар минтақаи сабз қарор дорад, бинобар имтиёзҳои кам доштанаш аз Сомон рохати олимпиадаи дар пеш истодаро ба даст наовард. Акмал Муродов дар вазни 81 килограмм бо 1060 имтиёз бо ба даст овардани квотаи минтақавӣ ба бозиҳои олимпӣ роҳ ёфт. Комроншоҳ Устопирион дар вазни 90 килограмм бо 2944 имтиёз ва Теймур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 килограмм бо 3241 имтиёз рохати мустақими бозиҳои олимпиро соҳиб шуданд. ёдовар мешавем, ки Федератсияи байналмилалии ҷудо рӯзи 28 июн ҳамаи варзишгарони соҳиби рохатшударо расман эълон менамояд.